арсенал дар рушд қарор дорад. топ трансферҳо ба навбат амалӣ шуда истодаанд. Кай Хаверц, Деклан Райс, Юриан Тимбер ва дигарон бо омаданашон ҳайати Арсеналро хело қавӣ месозанд. зери навори мазкур лайк гузоштанро фаромӯш насозед ва мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. роҳбарияти арсенал нақшаҳои калон то оғози чемпионат доштанд. фурӯши бозингарон ва тақвияти ҳайат бо ҷалби бозингарону дароз кардани шартномаҳо ҳамааш бо роҳбарии Артета шуда истодааст. биёед сараввал ба шартномаҳои нави даста ошноӣ пайдо кунем. шартномаи Букайо Сака, Аарон Рамсдейл ва Вилиам Салиба тамдид карда шуданд. туфангчиёни лондонӣ бо Метланд Найтс нахостанд ки ҳамкориро идома диҳанд. мондани Нелсон бошад ҳолу зери суол аст. ба ҷуз ин якчанд футболбозон тарки даста мекунанд ки дар он рӯйхат Гранит Джака, Томас Парти, Балуган, Роб Холдинг, Алберт Лаконга, Керан Тирне, Николас Пепе ва Нуно Таварес ҳастанд. арсенал аз фурӯши ин бозингаронаш тақрибан 112-179 миллион евро ба даст метавонад орад. ҳамчунин эҳтимолияти фурӯши яке аз Ҷорҷиньо ва Элнени ҳам ҳаст ки Элнени наздиктар ба фурӯш аст. акнун мебинем ки киҳо ба даста барои кӯмак меоянд. сараввал Кай Хаверц. трансфери ӯ аз Челси 70 миллион евро барои Арсенал шуд. дуюмин бошад Деклан Райс. туфангчиён барои ӯ 121 миллион евро ба Вестхэм пардохт мекунанд. сеюмин Юриан Тимбер. ҳимоятгари Аякс бо харҷи 45-48 миллион евро ба Арсенал меояд. баъди Тимбер лондониҳо барои ҷалби яке аз нимҳимоятгарони хуби чемпионшип мераванд. нимҳимоятгари Саутгемптон Ромео Лавия ки бо арзиши 32-36 миллион евро ба даст хоҳад омад. ин чоргонаи беҳтарин аст ва сармураббиам онҳоро дар даста дидан мехоҳад. ҳамаи ин бозингарон ҷавон ҳастанд. Хаверс 24 сола, Райс ҳам 24 сол дорад, Тимбер 22 сола, Лавия бошад 19 сола. варианти хуб барои Артета ки нақшаҳои калон дорад. бояд иқрор шавем ки харидҳои калон ҳастанд ва даста бояд ба сатҳи дигар барояд. карьераи Хаверц аслан баъди голи ғалабаовараш дар финали Лигаи чемпионҳои соли 2021 ғуруб кард. аксар мухлисон масхара мекунанд ки пули калон барои бозингари ғайрифаъол дода шуда истодааст, вале туфангчиён медонанд ки чӣ кор доранд. ба Хаверц монанд ҳолатҳои дигар ҳам буданд ки бояд ишора карда шавад. Патрик Виера пеш аз ба Арсенал омаданаш ҳамагӣ 2 бозӣ дар дастаи Милан дошт, вале ӯ легендаи даста шуд. ҳамин хел Терри Анри ҳам шуда буд. дар Ювентус муваффақ нашуду дар Арсенал ба яке аз беҳтарин ҳамлагарон табдил ёфт. Денис Барка дар Интер намоён набуд, аммо дар Лондон нобиға гашт. аз рӯйдодҳои навин бошад Мартин Одегардро мегирем. Сантьяго Бернабеу ӯро қабул накард, вале сутуни устувори Арсенал шуда тавонист. Хаверси 24 сола якбора дар чанд мавқеъ метавонад баромад кунад. масалан, кӯмакрасон дар ҳамла, ҳамлагари канорӣ, нимҳимоятгари ҳуҷумкор, нимҳимоятгар ва вингер. бовар мекунед ки ӯ дар 6 мавқеъ метавонад баромад кунад, вале Артета аллакай медонад ки кадом вазифаро ба дӯши Хаверц гузорад. тибқи маълумотҳо сармураббии Арсенал Кайро дар маркази майдон истифода бурдан мехоҳад, дар ҷое ки Гранит Ҷака бозӣ мекард. дар ҳамла бошад туфангчиён аз 4-3-3 ба 4-2-2-3 мегузаранд ки Хаверц бо Одегард дар ҳуҷуми даста қувваи иловагӣ медиҳанд. албатта Хаверсро дар маркази майдон гузоштан каме балансро гум мекунад, зеро ӯ мисли Ҷака устувор нест, вале ин ролро дар бозиҳое ки Арсенал рақами 1 аст истифода бурдан ба маврид мешавад. дигар бозингарон ҳам ҳамчун футболбози калидӣ ба ҳайати Арсенал даъват мешаванд, вале боз баъзе номҳои атрофи Арсенал дар хабарҳо дида мешаванд. масалан, Хави Симонс ва Тимоти Кастаня. Симонс дар ПСВ 1 соли дигар мондан мехоҳад, вале Кастаня варианти хуб шуда метавонад.
биёед акнун ба ҳайати даста менигарем. ҳайати асосии Арсеналро тахминан пешгӯӣ хоҳем кард. Рамсдейл, Зинченко, Салиба, Габриел, Тимбер, Хаверц, Райс, Одегард, Мартинелли, Жезус ва Сака. дар захира бошад Турнер, Вайт, Кивиор, Томиасу, Кастаня, Смис-Роу, Жоржиньо, Фабио Виера, Лавия, Никетия, Тросард ва эҳтимолан Балангун. нимҳимоятгари 16-сола Этан Венери, ки аллакай дебют дар Премер-лига дар 15-солагиаш дошт, метавонад дар ҳайати якум истифода шавад. дӯстон, шумо Арсеналро дар мавсими ҷадид чӣ хел мебинед ва шонси қаҳрамонии Артетаро чӣ қадар мешуморед? дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.